Бардарҷонои ман, ассалому алайкум. Дӯстдорони электромобил, нигоҳ кунед. Боз як тай дигар BYD E2 срочный фурӯхта мешавад. Нарха 99 ҳазор сомон гуфта истодам, боз муомила доштааст, боз хушрӯ арзон мешудааст, бардаро. Ана пробег аш 150 ҳазор гаштаги аст, бардарои ман, камтар такси гаштаги аст, не ки ҳолаташ хушрӯ, камбудӣ надорад, начикале ки десадед. Запас ход аш 405 километр, бардаро. Солаш 2024 будааст, 23 моҳи 12 будааст солаш, бардаро. 5 моҳи дигар ҳуҷҷат доштааст. Марҳамат, ягон ҷош ягон майда кор надорад. Диска, балончашон дар ҳолати хуб аст. Нигоҳ кунед, бардаро. Яке хушрӯ ҳай кардаги. 150 та гаштаги будааст, бардаро. Яке бовар кунед, чётко тоза каси. Як солашон 50 та, 60 та гаштаги, мебинам, мебинам, Опел шудаги, бардаром, хафкор шудаги. Ана ин ҳолаташ хушрӯ. Боз арзон мешавад, савдо мешавад. Биёед, аз наздик тамошо кунед, арзон кунед, савдо кунед. BYD E2. Лобовой аш трещин дошта, зарта камбуд ёфтам. Кондиционераш хушрӯ кор карда истодааст. Салонашон тоза, хушрӯ. Якта лобовой алиш мекунед, то бардаро. Бардаро, камбудиш ин қадар аст. Марҳамат кунед. Аз хердоро, бардарое ки электромобил мепурсед, нархи арзон гуфта, ана ина якта варианти беҳтарин барои шумо. Боз мошинои арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Бо эҳтиром, канали дӯстдоштатон Автодубай ТЖ. Ба канал обуна шавед, то аз доштани навбатиҳон бехабар намонед. Срочный бай, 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 бай аз мошинча. Официальная регистрация в Москве. Регистрация. Продленная регистрация через МФЦ. Напишите на WhatsApp. Имеет большой стаж в Москве. Марҳамат, бародарҷонои ман, ассалому алайкум, рӯзатон хуш бошад. Марҳамат, тамошо кунед. Боз яктай дигар Хундай Соната дар канали Автодубай ТЖ. Мошин Корея, ҳолаташ хушрӯ, камбудӣ надорад, бардаро. 99 ҳазор сомон розӣ кардем, срочный фурӯхта мешавад, бардаро. Ана як даст гаштагидааст, вагон будааст, бардаро, вагон як даст гаштаги. Ана мотораш бошад дувуноли, бардарои ман, газ, танҳо газ кати ҳаракат мекунад ин мошинча. Камбудӣ надорад, тонировка, ҳуҷҷатош солона будааст, бардарои ман, тонировка, ҳуҷҷатош ҳамаш солона. 2015 моҳи 07 гуфта истодан. Корея ҳаст, хердоро, бардаро, марҳамат кунед. 99 ҳазор нархи бисёр беҳтарин нарх аст. Варианти хуб аст ки, бардаро, нархи дастрас. Марҳамат кунед. Мошинча, бардаро, боварӣ дорам, ки бояд савдо шавад. Бале ки дина ба наздикӣ монда дидем, на 99 та монда дидем, савдо шуд, цвет и сафед буд, бардаро. Ана ина цвет и сиёҳ, Корея. Ана мотор дувуноли газ кати, расход аш бошад, агар мумкин, ягон 10 литр 100 километр газ расход дошта бошад. Салон, салонаш хушрӯак аст, салонаш кожа будааст, на кожаный салон, бисёр мошини шод аст ки Соната мошинчаи зур аст. Ҳамин кузов аш, бардаро. Ана пробег аша мебинем, 120 ҳазор километр гаштаги, торпеда, монитор надоштааст ки эко режим, кондиционерош хушрӯ кор карда истодааст. Намиха ҳолат дорад, бардаро, марҳамат. Аз хер дорад, инҷаш оиначаш ба фикрам ё нест, ё ҳамин мумкин вар бошад, мумкин мошин бада. Намиха ҳолат. Фикротон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, бардаро, бо канали Автодубай ТЖ бошед. Аз канали мо мошина арзон дастрас, мошинои беҳтарин, беҳтарин, боварӣ дорам, ҳатман пайдо мекунед. Бай, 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 бай аст. Варианти хуб аст, бардаро, марҳамат, 99 охири нарх гуфта истодам. Неки биёед, аз наздик тамошо кунед, мумкин бо савдо кунам. Бачае ки хуб аст, бардаро, савдо мекунад албатта. Марҳамат, бардарҷонои ман, мошинчаи дӯстдоштатона ёфтам. Бале, Lexus RX 400 гибрид, RX 450 ҳам лозим бошад, дорем, бардаро. Вариантҳои наст, вариантҳои хуб, нархҳои беҳтарин кати, бардарои ман, дар канали Автодубай ТЖ. 9000 номерош подарка аз номи канали бу. Нархи ҳамуд срочный, бардарои ман, 118 ҳазор сомон, нархи шоколад, бардар, беҳад нархи хуб. Дина сиёма мо ба якта 123 та мондем, ваям савдо кардем, 115 та 356 мондем, ваям савдо кардем, бардаро. Ана не ки мойка надорад, балонашо сиёҳ мекардам, боз хушрӯтар мешуд. Солаш чанд аст? Солаш 2007. Тонировка, ҳуҷҷатош то охири сол тонировка, ҳуҷҷат доштааст. Мошин Америка, VIN-код а меомадам, занед, бинед, кани чӣ гап аст дар VIN-код, бардаро. Балонош нав аст, ки сиёҳ кардагӣ нестам. Кузов ошам тоза, як хушрӯ кардам, мойка мекунед мошина, тамом, бардаро, мойка кардан лозим аст. Камричаи хушрӯ дорем, нигоҳ кунед, Камри бисёр мепасад. Lexus RX 450 дорем, бардаро. Ана хеле мошинакҳои, бардарои ман, метавонед аз канали мо ҳама рӯза нархҳои беҳтарин, беҳтарин кади тамошо кунед. Барои ҳамин фаромӯш накунед дастгирия, обуна шудана, подписаться кунед, то бехабар намонед, бардарои ман. Як та лайка зер мекунед. Апсикори салонаш сиёҳ буд, салонаш хушрӯак аст, бардаро. Салони пеша мебинем, бардаро, ки чӣ хел аст. Салони сиёҳ аз ҳама салони хушрӯ қимат аст. На инҷа камбудӣ дорад, на инҷа ҷош ба маҳкам кардан лозим. Дидед, бардаро, VIN-код 2007 гуфтам, бале, 2007 моҳи 04 буда. Сиденье лифт, бардарои ман, память сидений, мебель, мультируль, монитор, обогрев сидений. Табор заводить мекунем, заводить шуда бошад. Торпедачош, салончошам хушрак аст. Пробег 260 ҳазор мил гаштагӣ будааст. Ин ҳамиқа ҳолат дорад бардаро, марҳамат кунед. Ҳаст хелдор, срочно кожаи рулашам алиш мекунед. Шпаклёвка не, краска фикрам кардагам, ҳамин ҳатман алиш кунед ки безеб шуда истодааст. Чӣ хел аст бардарҷонои ман? Фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодубай ТЖ бошед. Бай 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 аст, нархи беҳтарин аст. Мошинчаи майдачи паққақча бинед бардарои ман, ҷинганчукча ин. Ана ин яки бардару пачка автосалони худамон гирифтагист. Бале бардару, автосалони Равон. Ин варианти узбекиши аст бардару, солаш 2017. Мотораш як ду мешад, як се мешад, чанд мешад? Нархи 80 ҳазор сомон гуфтам, гуфтам не. Як тағои овардагӣ ҳастам, қимат гирифтагӣ ҳастам охина. Ана барои гуфтем арзонтар монем. Нархи бардару барои шумо намедонам чанд монем. 80 мон гуфтам, гуфтам 80 намерад. Хай на 65 ҳазор сомон. Нам аз пеши худам мондам ростига бардару. Мехоҳ бо арзонтар кунед, гуфтам ки не. Мақсади фурӯхтан шумо бардару электромобил мехаридам. Барои мегӯянд ки ягон электромобилҳои хушрӯтар бошад, агар болошо пул метиҳам алиш мекунам. Ягон кас электромобил дошта бошад, худ агар алиш кардан, марҳамат вариантотонро пешниҳод кунед. Пули нақд кати бошад, боз арзон мешавад бардару. 65 та хай мавзи нарх мемонам, не ки боз биёд аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, арзон мекунанд. По-любому. Бошанд кунед. Равон R2 будааст. Ин варианти узбекиш ҳам хел мешавад. Ки ҳамон кузов аст, ҳамон Chevrolet Spark аст бардару, ҳамон чиз аст. Салон нигоҳ кунед, як хелош Дево Матис омадаги аст ин мошино. Шина ё значокҳои Дево кати. Ина як хел узбекиш Равон ба корейскиаш бо Chevrolet Spark. Вот салонаш, салончашо нигоҳ кунед. Чорум электропакет. Коробка автомат бардарон. Нигоҳ кунед торпедош салончаша. Хушрак аст, обогрев сиденьяшам аст, кондитсионерашам аст. Хушрак аст мошинча. Пробегаш 79 ҳазор километр будааст, набуду шуд. Барои духтаракҳо апашкҳо варианти хуб аст. Фикротон ҳатман нависед бардарои ман, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодубай ТЖ бошед. Аз канали мо мошино арзон, дастрас, мошинои беҳтарин беҳтарин метавонед пайдо кунед. Бай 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 бай. Ана авин ча тамошо кунед бардаро. Не подписчики мо акаи мо овардаган, срочно фурӯхта мешавад, нархи хушрӯкати. Солаш 2000 чанд дака? 2006 сол, коробка автомат, мотор чанд? Мотор 2.2 ду мешавад бензин бошад агар. Мотор 2.0 бензин бардаро. Харидоро марҳамат кунед, камбудӣ надорад. Танировка ҷата шока ҷон? Ҳамаш ҳаста чанд моҳ? 5-6 моҳи дигар аст. Нарха чанд мемонад ака ҷон? 70 чанд? 77 ҳазор айн аст. Рочни бардар ҷон. Агар 80 монда небудем, бо ин шогирд 77 75 та мекунем ака барои подписчик. Чӣ гуфтед? Срочни бардар, коробка автомат ки нархи хуб шуд. Марҳамат успеть кунед бардарои ман, варианти беҳтарин ҳуҷҷатош ҳам гуфтем аст, мотораш хушрӯ кор кардааст, кондитсионер кор мекунад ака? Кондитсионераш ҳам кор мекардааст. Диска балончош дар ҳолати хуб аст. Европа беперекрытка. Бошед нигоҳ кунед, не? Аз хайр дору бардарҷонои ман, успеть кунед. Бай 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 аст. Диска балонош напанал, кожаный салон, мебельный салон, кожаошо бинед чӣ хел. Ки зур бад будааст бардаро. Мошинча мақбул шуд. Оддин як тамоним комплектатсияш ба фикрам хеле набуд, 90 чанд тамоним фурӯхтам, Хуҷанда буд. Ана бачакҳои Хуҷанд, ана мошин барои шумо нархаш мо тамошо кунед. Ана истаравшан мондум, қимат 95 мондум ё 85 мондум. Обогрев сиденья ҳам дорад, пробегаш 218 ҳазор километр. Кондитсионер кор мекунад, салончош хушрак аст. Е подстаканникаш бояд кушода шавад. Ҳаст хайр дору бардарон, бай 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 аст. Фикратон ҳатман нависед бардарои ман, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодубай ТЖ бошед. Аз канали мо мошинои беҳтарин беҳтарин метавонед пайдо кунед. Ташаккур. Мошинча нигоҳ кунед бардарҷонои ман, бовар кунед мошинча мебинед ку любители BMW бошед агар ку роҳат мекунед бардаро. Чашмакоша бинед чӣ хел хушрак аст. Ин мошин бардарҷонои ман BMW GCM пакет аст бардаро, Европа. Варианти беҳтарин, мотор 2.0 twin turbo бензини бардаро, экономичный, кам расход аст. Ана мошин дорестайлинг бардаро, солаш бошад агар солаш 2017 будааст бардарҷонои ман. Нигоҳ кунед чӣ хел хушрак аст. 209 ҳазор сомон мемонем, нархи беҳтарин. Нархи беҳад хуб, нархи F10 монда истодем бардаро. Харидоро марҳамат, тонировка ҳуҷҷатҳои солона, диска балонош бар ҳолати хуб, на панама диска балончошам бардаро, сетшам бисёр сети необычный аст. Номерошам хушрак, номерошам подарка бардарҷонои ман. Ҳаст хайр дору. Ята лайка зер мекунем, рафтем бардаро. Аз шумо дастгирӣ намеқадар кам кам бардаро, дастгирӣ нишон дед, бо мо бардарҷонои ман шавқу завқ хати барои шумо обзор мекунем. Кричкаш кани на? Нест аст. Ин намеқа камбудӣ доранд? Хай инша минус мекунад. Ин намеқа камбудӣ дорад. Стопчои хибашам бинед бардаро. Бо навороташ неки зур аст. Навороташ медонед чӣ дорад? Дарош даводчик дорад бардаро. Дарош даводчик дорад. Ана бесключевой доступ, дарош даводчик дорад, кусебина дарош меташад бардаро ҳар чораш. Диска балонош нав, салонаш латтагӣ аст. Европа бардаро латтагӣ дорад мекунад. Подсветкачои салонашам хушрак аст. Ҳолати салон, сиденье лифт, акустикаш вай будаст бардаро. Ана чӣ буд номаш? На Бовер Вилкинс бардаро. Пробег кам не ки 100 чанд буд, ҳозир мебинед. Задний камера дорад, проекция надоштааст, обогрев сидений, Жест надорад, обогрев сидений, инҷаш экран дорад, вентиляция надорад. Ҳолати салонаш марҳамат. 157 000 километр пробег доштааст, бардарҷонум. Бай, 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 бай аст мошинчена. Марҳамат. Чӣ хел аст, бардарҷонум, ба шумо маъқул шудем? Беҳад не ки ба ман маъқул шуд, бардар. Ин буз мотор ду, не ки стейҷ карда мешавад, бо ина стейҷ карда мешавад, выхлоп зада мешавад, бардарҷонои ман. Марҳамат, на варианти хуб аст. Ходовой, мотор, коробка ҳамаш аку, ҳамаш, бардаро, қоидаидааст. Маслоша, ходовойша ҳамаша нав карда гидан, соҳибаша дабаран фестадан. Боз биёед, бардаро, худатон бинед, маъқул кунед, савдо кунед, гиред. На бай, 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 бай аст. Инча бинед, бардарои ман, додараки мовардаги аст срочно Мерседес Бенз, бардаро, аз харидоро. Мошин американка аст. Ана мордош худаш, мордои заводской худаш, ягон хел бодикит, ягон хел нав кардагӣ нестан, бардаро, барои ки аксарият бодикит мекунад ку кизуфа. Нархаша 163 ҳазор меонем, нархи беҳтарин аст. Солаш 2013, 13 чанд? 13 охираш, 13 11 моҳ 2014 будааст. Мерседес Бенз ML 350, бардаро, ина. Харидоро, марҳамат, тонировка ҷото чӣ? Солона тонировка ҳуҷҷат доштааст, бардаро. 163 ҳазор рупия нархи беҳтарин аст. Задагӣ дорад? Не. Нозада будааст, бардаро. Задагӣ умуман надорад, гуфта ки агар нозада бошад, беҳад варианти зур мешад. Бесключевой доступ, диска балонош, бардаро, нав, ақибошам нигоҳ кунед, чорматик ML 350, бардаро. Салона ҳозир мебинем, дар ин салона чӣ хел аст. Бесключевой доступ, тарбузчошам даст, тарбузчои хонагӣ аст, майдача. Хуб, панорама доштааст, кожош дар ҳолати хуб, мебельный салон, бардаро, мебелоша бинед, бесключевой доступ, датчик слепых зон дорад, сиденье лифт, память сидений, акустикаи Харман Кардон дорад, бардаро. Ана винко 2013, 10 моҳ, 14 мешавад, бардаро. Салона нигоҳ кунед, чӣ хушрак аст. Хе пробегаш чанд бошад мошина? Ҳозир мебинем, ки чанда гаштагӣ аст. Нигоҳ кунед шумо, чӣ хел салон чош хушрӯ, ягон ҷош кандагӣ, даридагӣ, ягон камбудӣ надорад, бардаро, чӣ хеле ки десаде. Ҳозир ман калиташ нест ку, пробегашо аниқ мекунам, гап мезанам. Хуб, обогрев сидения инҷа дорад, кондитсионер кор мекунад, тоза аст мошинча. Агар ҳамина арзон кунед, гиред, бодикит кунед, зур мешавад, бардар, гарани хушрак мешавад, баро ки нозада будааст ку, бодикит кардан ба арзанда аст. Пробегаша, бардарҷонои ман, атрофи 200 000 гуфта истодам, бо аниқтараша описание мемонем. Ҳолаташ хушрӯ, нархи беҳтарин мондем, 163 ҳазор сом, бардаро. Бай, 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 нозада гуфтем, винкодша мондем, бардаро, занед, бинед, марҳамат. Кия тамошо кунед, ана ин Кия Оптима срочный фурӯхта мешавад, бардарҷонои ман, камбудӣ надорад, мотор 2.4, мошин Америка. Хуб, мотор 2.4 GDI мешавад, бардаро. Нарха нигоҳ кунед, чанд пул ба розӣ кардем? 99 ҳазор сомон розӣ кардем, 105 ҳазор, 110 ҳазор гуфта будем, аз худи Қабулҷон омадагиан подписчикои мо. 99 ҳазор нархи хуб, боз камтар муомила дорад. Тонировка ҳуҷҷатош, бардаро, то охири сол, диска балонош дар ҳолати хуб, кондитсионер кор мекунад, камбудӣ надорад. Задагӣ чӣ хел аст винкодба? Якта пешаш камтар задагӣ, камтарак даст, бардаро, бисёр не. Харидоро, марҳамат кунед, ҳуҷҷатам дорад, утилизатсиям дорад, бардаро, мегиред, фақат роҳат карда, ҳай карда мегардед. 99 ҳазор нархи беҳтарин аст, бардаро. Бисёр инсонҳои хуб ҳастанд. Биёед, боз ягон нархи арзонтар, нархи дастрас ба розӣ мешавам, бардаро. Ана ҳолати салон, салонаш, бардарои ман, комплектатсияш, ана кожаный салон, хеле богатый намдасен, богатиёш хеле люк дорад, бесключевой доступ дорад ва ёш, бардаро, сиденье ручной. Ана винкод занед, бинед, кани чӣ гап аст дар винкод. 2015, ана 9 моҳа, 3 сентябри 2014 будааст мошин, 9 моҳа мешавад, хай, 2015. Ина инҷоша нигоҳ кунед, бардаро, чӣ бошад ин? Аккумуляториша нишон дода, ин обаша нишон дода истодааст. Монитори Андроид, на инҷа старт-стоп задагӣ бидиҳанд, коробка автомат, торпедакош, салонашам хушбак аст, кандагӣ, дардагӣ надорад, бардаро. Пробегаш 142 ҳазор мил будааст. Мошин зажигание беистодааст, барои ҳамин ошибкани че ва ё значокош гирён аст, бардаро. Марҳамат кунед, на варианти хуб. Чӣ хел ҳастанд, бардаро? Фикротон ҳатман нависед, лайки фаромӯш накунед, бо канали 702 теҷи бошед. На бай, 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 бай аст мошинча. Ана бай, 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 додаракои ман, акаҳои ман, шумо тамошо кунед, ана любителои ВАЗ 21014. Ана ин вазчаи мо, бардаро, ладачаи мо, солаш 2011 будааст, мотори 1.7 полицейский. Тонировкаш, бардаро, ягон 8 моҳ, 9 моҳи дигар, ҳуҷҷатош 4-5 моҳ гуфтан, хато накунем агар, бардаро. Ҳолаташ хуш буд. Нарха бошад агар 48 ҳазор гуфтан, гуфтем не, нарха 44 ҳазор сомон мемонем, бардаро. Дискачои штамповка, балонош дар ҳолати хуб аст, қоидави аст. Мошинша нигоҳ кунед, охина якта стопаш кор накарда истодааст, лампочка чиша лиш мекунед. Ҳаст харидоро, бардаро, тонировкаи 100% ки тибдаст, саб сафедак аст. Любителои ВАЗ бисёр аст ки канали мо, бардаро. Ана ин мошин, мошинча барои шумо. Ҳолати салон, салонош хушрак, балонош нав. Мошин васиан шумализатсиям кардаги бошанд, ду оинаи пеш электропакет аст, бардаро, коробка механика, хайно автомат надорад, ёд дошта бошанд, не ки намедонам, касе донад, наисад кани автомат дорад ин, бардаро, 014 хеле ВАЗ ладаҳо ё не. Обогрев сиденья доштааст, торпедачош, салончош хушрак аст, бардаро. Хай, пробегаш важный не, ки мошин приятный аст, бардаро. Мошина, бардаро, мегиред, бе ягон телаву бе ягон устодави ҳай мекунед, мегардед. Барои ки солаш ҳам нав, мошинча оли хеле дига хизмат мекунед. Бай, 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 асролаша як круг тог дод. Ана хе кунед. Ана, бардаршонои ман. Ана ҳаст любитело, бардаро, кани бинем, дастгирия фаромӯш накунед, лайка фаромӯш накунед. Кани бинем, чӣ қадар просмотр мегирад, чӣ қадар лайк мегирад. Баъд ба ҳамон нигоҳ карда, бардаро, кам-кам Лада, яъне хе ваза, бардаржонои ман, барои шумо пеш реклама карда мегирем. Барои ҳамин рафтем ба дӯстон, ҳатман равон кунед, ки любитель аст. Бардаржонон, дӯстдорони Тойота Кемри ду тамошо кунед. Ана Кемри мо, бардарои ман, рестайлинг, Америка, мотор 3,5, комплектация XL, 125 000 сомон нарх мемонем, бардаро. Боз муомила дорад, бисёр не, бардаро, барои ки 130 000 сесадаги. Чор диска, балонош пачка, бардаро, ягон кор надорад. Мошина таъриф кардам, бардор, не ки действительно мошинча шумо дур даст, як дута, бардарои ман, камбудӣ доштааст, ёфтамам камбудиша, ҳоли шумо ба нишон метиҳам. Бардаро, рафтем, лайка фаромӯш накунед, бо канали Авто Дубай ТҶ бошед, бардаро. Мотор 3,5, шаш цилиндра, тонировка, ҳуҷҷатош 5 моҳ тонировка, 5 моҳ ҳуҷҷат доштааст, утилизация дорад. Солаш 2011, 2010, 10 моҳа дар кор будааст. Нигоҳ кунед, чӣ хел хушвақт аст, ҳолаташ ки идеальный аст. Чор диска, балон пачка, бардаро, номерошам хушрӯб аст. 0007 гуфтам, 0008 гуфтам, намедонам. Номерошам, бардаро, ман подарка метиҳам. Камбуди ёфтам, гуфтам ку, бардаро. Ана ин половинка стопаш, бардарои ман, чӣ хеле ки камтар безеб шега. Ина ин половинка ҳатман алиш мекунед, ки безеб види мушта кушта истодааст. Дигар камбуди надорад. Ҳолати салона бинед, мебельный салон, кожаный салон, салоноша тозакша бинед, мебелоша бинед, чӣ хушрак аст, чёт кардааст. Мошина бесключевой доступ, сиденье, лифт, VIN-код, бардаро, занед бинед, 2010 моҳи 10, хай, албатта, 11 ҳисоб мешавад, биёра мешавад. Кожаошам бар ҳолати хуб, якта ҳатман чехол мекашед. Пробегаша мебинем, бардаро, кани чандта гаштагӣ аст. Ана 226 ҳазор мил пробег доштааст, бардаро. Кожаный рул, мультирул, монитори Андроид доштааст. Бахш, монитор, бардаржонои ман, акустика JBL кати мешавад, монитори заводской худаш, Андроид нест. Обогрев сиденья, на старт-стоп, старт-стопош заводской аст. Мебелоша бинед, чӣ хушрӯ, бардаро, торпедоша бинед, салона бинед, бардарои ман, бай, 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 бай аст, ки ҳолаташ кали низом аст. Мошинчашон VIN-кода ҳатман занед бинед, ки чӣ гап аст дар VIN-код. Фикротон ҳатман нависед, бардаро, лайка фаромӯш накунед, бо канали Авто Дубай ТҶ бошед. Аз канали мо мошина арзон дастрас, мошинаи беҳтарин, беҳтарин метавонед пайдо кунед. Бай, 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 бай аст мошинча.